дар дунёи мо чандин намуди сагҳо вуҷуд доранд. дар байни онҳо ҳам сагҳои хатарнок дида мешавад ва ҳам сагҳои хуб. ва албатта ки ӯ аз мо вобастагӣ дорад ки мо онро чӣ гуна ба воя мерасонем. ҳамада салом дӯстон, бо шумо аз канали AZAM блог. дӯстон, видеороликро то охир тамошо кунед ки хело ҳам ҷолиб аст. мо бошад сар мекунем, рафтем. дар ҷои панҷум, сибирский хаски. барои баъзе одамҳо ин саг хело ҳам хуб ва дилчасп аст. чӣ хеле ки мо медонем, чашмони ин намуд сагҳо хело ҳам зебо ҳастанд ва ин яке аз сагҳои хатарноктарин мебошад. ин сагҳо дар баъзе ҳолатҳо ба соҳибони худ ҳамла мекунанд. чӣ хеле ки мо медонем, хаски аз авлодҳои гургон аст ва то имрӯз 560 ҳолатҳое шудааст ки ин сагҳо ба соҳибонашон ҳамла кардаанд. немецкий овчарка. хубии ин саг аз табиат вобастагӣ дорад ва бо онҳо хело ҳам зиёд машқ мекунанд ки онҳо худашонро идора карда тавонанд. чӣ хеле ки мо медонем, немецкий овчарка асосан саги хизматӣ аст, лекин бисёре аз одамҳо ӯро мисли ҳайвони хонагӣ истифода мекунанд. ва ногуфта намонад ки даҳони ин саг аз дигаронаш фарқ дорад ва агар инсонро газад, мумкин аст ки инсон заҳролуд шавад ва боз агар касе хуҷаини ӯро даст расонад, ӯ қасосашро мегирад. ротвейлер. ин оилаи сагҳо барои нигоҳ кардани хона сохта нашудаанд. ин сагҳо дар асри 6 бо хуҷаинҳои худ шерҳоро шикор мекарданд. ин намуд сагҳо хело ҳам пурқувват ва боғайрат ҳастанд. агар хуҷаинашон мисли онҳо набошад, онҳо хуҷаинашонро гӯш намекунанд ва агар онҳоро хуб тарбия накунед, метавонанд ба шумо ҳамла кунанд. ва дар баъзе аз давлатҳо нигоҳ кардани ин намуд сагҳо қатъиян манъ аст. питбул терьер. ин намуд сагҳо яке аз хатарноктарин сагҳо мебошад. танҳо дар ин сол 22 куштор аз тарафи ин сагҳо ба қайд гирифта шудааст. ин намуд сагҳоро калон кардан хело ҳам душвор аст ва ҳатто дар баъзе аз давлатҳо нигоҳ доштани ин намуд сагҳо қатъиян манъ шудааст. гӯё ин намуд сагҳо дар охири асри 19 пайдо шуда бошанд ва аз ҳама сагҳо дида ин ба инсон метавонад зарари калон расонад. ва бо ҳамин видеоролики буда ба анҷом расид дӯстон. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ.